кишоварзони шаҳри левакан бо мақсади баланд бардоштани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳар қитъа заминро пурмаҳсул истифода карда аз он ҳосили дилхоҳ мероёнанд. соли равон дар маҷмӯъ дар ҳама бахшҳои хоҷагидорӣ дар майдони 1560 гектар кишти зироату сабзавоти гуногун гузаронида шуда бо бардоштани ҳосили фаровон дар таъмини бозорҳои мамлакат ва берун аз он саҳми муносиб гузоштаанд. қайд кардан зарур аст ки ҳаҷми маҷмӯи умумии истеҳсолгардида дар 6 моҳи соли равон ба 117 миллиону 538 ҳазор сомонӣ расонида шуд ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 8 миллиону 99 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. дар шаҳри левакан 1558 гектар заминои кишаванда аст. дар майдони 1030 гектар кишти пахта гузарондем, дар майдони 40 гектар картошка ва дар майдони 40 гектар дигар пиёз киш кардем. боқӣ монда дигар савдовотро киш намудем. мисол нашнамои пахта чӣ хеле дидем, хуб аст. мана картошка ҷамъоварӣ шуда ҳар як гектар 150 сентнери ҳосил гирифтем. аз майдони пиёз бошад 450 сентнери ҳосили ҷамъоварӣ шуд ки хеле ҳосили хуб буд. мувофиқи маълумотҳои омурии кишоварзон дар бахшҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва аҳолӣ ба ҳолати 1 июли соли ҷорӣ дар майдони 2525 гектар кишти зироати тирамоҳӣ ва баҳорӣ гузарониданд ки ин 134% нақшаро дар бар мегирад. имрӯзҳо хоҷагидорон баъди ҷамъоварии ҳосили кишти асосӣ дар заминҳои холӣ гашта то имрӯз дар масоҳати 230 гектар кишти такрориро анҷом доданд. раванди кишти такрорӣ дар хоҷагиҳои деҳқонӣ бо маром идома дошта, кишоварзон мақсад доранд аз нақшаи пешбинишуда ки 250 гектарро ташкил медиҳад бар зиёд иҷро намоянд. мавриди зикр аст ки имрӯзҳо нашъунамои аксар зироату сабзавоти дар кишти такрорӣ гузаронида шуда нашъунамои хуб гирифта корҳои агротехникӣ он ба роҳ монда мешавад. пахта ки ҳамчун зироати сердаромаду асосӣ дар бахши кишоварзӣ ба ҳисоб меравад, дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр дар майдони 1030 гектар гузаронида шуда айни замон коркарду ғизодиҳии он оғоз гардидааст. аҳли заҳмати шаҳри левакан дар пешбурди ҳама бахшҳои кори хоҷагидорӣ таҷрибаи хуб дошта дар ҳама самтҳои кишоварзӣ натиҷаҳои назаррасро соҳибанд. боғдорӣ низ яке аз шуғли дӯстдоштаи сокинон маҳсуб ёфта, дар ин замина баҳри гирифтани ҳосили босифату фаровони меваҷот имконоти мусоид фароҳам мебошад. мана дар майдони 90 гектар дар шаҳри левакан воқеъ ҳаст. мана чӣ хеле бинед ҳосил хеле хуб аст. мана нақшаи содирот дар шаҳр 550 тонна аст. мо то имрӯз 155 тонна олу ба федератсияи Россия ва давлати Қазоқистон содирот намудем. дар ин шаб рӯз хоҷагидорон дар баробари ҷамъоварии ҳосили пухтарасидаи меваҷот, сабзавот, полезӣ ва дигар номгӯи маҳсулот ҳамзамон ҷиҳати таъмини чорво дар давраи тирамоҳу зимистон бо хӯрока тадбирҳои амалӣ меандешанд. барои хӯроки чорво 3500 тонн нақша пешбинӣ шудагааст. мо то имрӯз 50% нақшаро иҷро кардем. то 3 моҳаи ахир нақшаи хӯроки чорво ба пурагӣ иҷро мешавад. то имрӯз аз ҳисоби коҳи ғалладонагиҳо, юнучқа ва алафҳои табиии талу теппаҳо дурнамои захираи хӯроки чорворо 50% таъмин кардаанд. ҳамин тавр ҷамъоварӣ ва захиракунонии хӯроки чорво идома дошта, хоҷагидорон боварӣ доранд ки баҳри бемамоният паси сар намудани давраи тирамоҳу зимистони дар пеш истода илова ба дурнамо хӯроки дурушту ширадор захира менамоянд.